Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар хуб астен? Тенҷе саломатиятум хуб аст? Бобош дар Данғара исм дигаки боб мегиреза иши дигаки. Бачаҳои Данғара иша дигаки шер бачаҳои Данғара қати бобошон мана зиёфат оростан медунени адресиш киҷода. Колсаҳои Данғара рӯ парӯи прокуратура Оши Хатлон. Оши Хатлон ман бо беғази Оши Хатлон ман нигаҳ. Ҳами бобо гиҷоида боша ку. Бобо гиҷоида боша ризқ рӯзи бобоҳо дигар. Чикари? Ку гавзан чилум дори ту? Ма бригадир. Бригадир доша. Те чилум дори? Ма се кашам. Ҳамин васои ма ҳамин бовар ки изока шад ки охи чо изока кашоде гримит кине гап заре не. Боби Қадир. Боби омадам ку ҳамин калсавой омада қапидан овардани менҷа мега зиёфат бихӯ. Набедам чикаре. Аллоҳи меҳрубон. Умракотуна дуроз, тантуна сиҳат, маҳсуна солим, хушиҳои зиндагиро насиб рӯзитун меро. Аллоҳи меҳрубон Тоҷикистони азизи мана ҳама вақт пешрафта, ҳама вақт мардумшон ани бихел вақтошун хуш, ҳама вақт дастархон ани бихел ороста боша. Аллоҳу акбар. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Данғара ки омаде ҳатман ами калсаҳои Данғара тармазин накине рӯ парӯи прокуратура. Прокуратура мехел гилагору метарса. Рӯ парӯи прокуратура. Исо Оши Хатлона бизанену баъд дарши ҳаракат кунед. Зинда бошед. Зинда бошед. Шумо бошед.